ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан. имрӯз 4 июни соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯшӣ арзон мешавад. бо диққат тамошо бикунед ва ҳатман барои реклама муроҷиат метавонед бикунед. рақамҳоро мегузорем. қабули реклама заминай, хонаҳай, мошинай, квартираҳай чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, видеонавор када рӯй кунед, адресаша нависонед, реклама када фурӯшта мегузорем. хулас мошинои беҳтарин, мошинои арзон аст аз якчанд маркаи мошино. аз ҷумла Nissan Leaf, хуб Lacetti, Mercedes, баъдан Toyota Vitz ҳастай, дӯстони азиз 2107 ҳастай, Astradjo ҳастанд, Zefiro ҳастанд, ҳамаи маркаи мошина ҳастай. бачо тамошо кунед, лайкотона гузоред, дар канал обуна шед, навора мо сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кулоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон. хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада рой кунед бародар азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин зефираи фурӯшӣ имрӯзамон. ду зефира ҳаста ирӯза наварда дӯстон. Opel Zafira 2004 соли баромади Zafira дӯстон. авиё мотор 1.6 16 катек, қадду қомати хишру мордои фасон қати. сӯзишвориш боша газу бензинай. масъалаи ҳуҷҷат дура, ноҳияи шаҳри Туз. неки нархи соз кардан газу бензинаш қиматай 58000 сомон марама дӯстон. нигоҳ кунед чӣ хел мошини зур. муомила дора 58 савдо мешава. савдо ки карден аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед, савдои соз мекуна. зураян Саудо ТВ бо савдо мешава. мотор 1.6 16 газу бензин ҳуҷҷато дора, ноҳияи шаҳри Туз 58000 сомонӣ марамат дӯстон. худотон занг бизанед. видео да лайкотона гузорен, ҳамин канали Саудо ТВ да подписатся кунед. чизе ки боша рӯй кунед, реклама када фурӯшта мегзарем. бачаи азиз, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. ана ин мошина бинен чӣ хел зура, мордара бинен фасон чотка, просто мошин бомба. бачо медонен ира ҳавасша мехирем. як 42000 қасумам нест дӯстон азиз, медонен 2011 солае. ҳамиоз ягон Toyota 2010 бира биги, мисол 80000 болош мега. 2107 2011 сол, шаҳри Душанбе, нарх 42000 сомонӣ. просто мошин маркои навшай, ихелай ки просто ба ном советский да, ба ҳам хотир обруша мефуроранд, ба ҳам хотир неки системаи даронаш пон навай охи. 42000 бензини холӣ. моториш 1.8, салон тоза, краска тоза, тонировка 6 моҳа дора, ҳуҷҷат дора, состояние просто бомбаги дӯстон. 42000 сомони 1.8 механики. худотон занг бизанед, просто барои гулият зури бадай. тамошо кунед да. мегзарем ба сеюмин BMW фурӯшӣ. BMW 99 выпуск, BMW 3 series, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нарх 30000 сум марамат. дар 30000 BMW метавонӣ бихарӣ. айҷош коксмета. 30000 бензини холӣ, авиёмаш 1.8 механикӣ. рақамҳои WhatsApp барои маълумоти бештар мегзорем, худотон занг бизанед. мотор 100%, коробка 100%, ходовой где-то 85% мега, кам беша ки тиқ мекунада. кондитсионериш яхай 100% ҳай. мошин на ходу мегарда, нарушка, краскаш камтар кор дора, ҳуҷҷато бучидагиай. худотон пурсоншен. 1.8 механикӣ, бензини холӣ, BMW 3 серияси 99 сол, 30000 сомонӣ дӯстон. успет кинед бигиренш маъқул боша. аз мо навор кардан аз шумо лайкора биҷиқем бачаҳо, подписатся кунед.
мегзарем ба чорумин астраҷии фурӯшӣ. бачакҳое ки астраҷӣ арзон хоҳиш карден тамошо кунед. Opel астраҷӣ ҳастай солаш 2000 сол дар кони бодом 47000 сум марамаду сон газу бензин объем 1.6 механика мошин фурӯхта мешавад. астраҷӣ 2000 выпуск мотор простой кондитсионер дорад дӯстон. ҳастай утилизатсия ҳастай тех паспорт 11 моҳаи масъалаи гази бензин қатъи ҳаракат мекунам. маълумоти бештарша тариқи рақамҳои дастии ахириш 9097 аз умми канали Сауд ТВ занг бизанед. дӯстони азиз, наворда лайкотона гузорен, дар канал обуна шен. навори пагоҳина, навори хонаҳои фурӯшӣ арзон мешавад. ирӯза мошино буд. Сауд ТВ мошин, хона, замин, квартира реклама мекунад ки ҳамаш ба манфиати мардуми худмонай. оиди мошин худотон пурсон шен. мегзарем ба панҷумин Opel Astra F. ҳастай бачакҳое ки ба хотири хечибек тамошо мекунанд. Opel Astra F ҳастай ки солаш 96 сол шаҳри Душанбе газу бензин инами ҳолат объем 1.6 механика газ бензин ҳуҷҷати солона надорад. мотор ходовой 100% ҳай. муомила дорад 27000 сум нархи хечибеки 96 27000 сомон аз умми канали Сауд ТВ занг бизанед. дӯстони азиз, ҳамаи мошинҳоро вақте ки видео мекунед ё ки роҳӣ мекунед ҳаракат карда телефонтона баракӣ гирифтен аз дури сурат ё видео кунед. ҳамаи мошин пони дар видео бия ки тамошобиноам хушо тамошо кунанд. чор сурати хоха роҳӣ накунед. ҳаракат ка качествени кор кунед. мақсад мардумам тамошо кунаву бихараш. мегзарем ба шашумин Mercedes Benz C-Class. анаи Мерседеса кадоме мегира ошиш шава. одаме ки Mercedes шиносай инаи мошина медона ки чӣ мошинай. Mercedes C-Class 95 выпуск душанбеда 42000 сомон марамаду сон дизелай объем 2.2 коробкаш автоматай. мошинча ҳолати хубай 4 балон нав ҳуҷҷат дора утилизатсия ҳастай. каси мехара занг зана боз муомила мешавад. номерако транзит салон тоза. аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг бизанед бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин Toyota фурӯшӣ. бачакҳое ки витс хоҳиш карден марамат бигирен, қабулш кунед. Toyota витс ҳастай ки 2010 сол шаҳри Душанбе 57000 сомонӣ. толка бензин объем 1.1 коробкаш автомат. бензин амерези фуромӯш мекунад. кайзар папка кади бачаоча. мошини фурӯшӣ истеҳсоли Япония. японка витс 2010 солаш 2010 буда сӯзишвориш бензини холи объем 1.1 салон тоза коробкача автоматча ҳай. мегарди просто зур ҳаракат мекунад мошинча. маълумоти праша бигирен. рақамҳои 0707 дастӣ ҳай. мошинча японка ҳай. мегзарем ба ҳаштумин Nissan Leaf. Nissan Leaf электромобил бачо. просто арзонтара кайда тамошо кунен. сум медоштум худам мехаридам. 2012 выпуск шаҳри Хуҷанд. Nissan Leaf электричество автомашина коробкаш автомата. дӯстон азиз, рақамҳои дастии ахираш 7711 занг бизанед. вагон солона ҳуҷҷат танировка мошин тупча запас ходиш 150 километрай. 57000 да савдош мекуна. задни камера дора. салон тоза, краска тоза,
ҳолати нахаду срочная бад, ами срочно гуфтам мошин, значит ба зудӣ бояд савдо кунам. Ами мошина 2 рӯз пас занг занем, может уже фурӯхтан шав. 57000 успед киненаш бигирем бача азиз. аз Савдо ТВ навор кардан аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан дӯстон азиз ягон маҷбурӣ надора. Роста наворро тамошо кунен, чизе ки маъқул мешавад баъд занг бизанеда бихаренаш. мегзарем ба нӯҳумин ласети фурӯшӣ. ласети арзонак ёфтем ки наворш кардем баҳри шумо. Дайво ласети 2009 выпуску. шаҳри Хуҷанд, нарх 40000 сомонӣ, бензин плюс газ ай дӯстон. Краскаш тоза, номерои транзит. Масъалаи моторш 1.6, коробкаш автомат. Срочна ҳуҷҷатҳо ҳама ҳастай. Ин масъала камбуд надорад дӯстон азиз. Задагӣ, пусидагӣ надора. Номерои транзит. мошинча хулас кор надора. Мегирен ҳайш мекунен. 40/2009 Дайво ласети аз номи канали Савдо ТВ дӯстон занг бизанен. мегзарем ба 10-умин Некси фурӯшӣ. Кам кам мошинои арзон навор мекунем ки бачакҳо ҳастанд ки мошинчаҳои арзон мехаранд. Дайво Некси 95 сол дар ноҳияи Ёвон. Сӯзишвориш газ 12000 сомон нарх. Объем 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай. Краскаи нав, химическа кадагӣ. хоб балону ходовоиш мега 80-90% ҳай. ҳуҷҷати солу наву утилизатсия надорад дӯстон. харидори аниқ занг зана камтар муомила дора. коробкаш 100% ҳай, мотор дуд намекна, гази холӣ ҳай. 12000 сомонӣ. марамат дӯстон бигирениш маъқул бошад. мегзарем ба 11-умин Opel Zafira фурӯшӣ. читаре гуфтем 2 Zafira навор кардем наворда. Opel Zafira 2003 сол, соли барориши мошин дар Душанбе ҳозӣ. нарх 53000 сомонӣ, бензин плюс газ ай дӯстон. инами хеле мордақатӣ савдо мешавад. объем 1.8 автомат. дар ҳолати хеле хуб ай мега. 4 балони пачка. ҳуҷҷатҳо 2 моҳи дига дора, утилизатсия дора. айвагон 1 даст, коробка, мотор 100%. илтимос бардоро ба телефон савдо накунен. 53000 сомонӣ. маълумоти бештарша ай пеш рафта бинед ёки занг бизанед дӯстон. хоб дӯстон азиз, ба 11 дона мошин навор тамом шуд. чизе ки ёфтем, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки мақсад роҳимон кард, ҳамаша навортон кардем. далши ватсапа нигоҳ мекунем ки кай роҳӣ мекунем ва реклама кунем. лайкҳоро гузорен, дар канали мо подписатсия кунен. далши наворро тамошо кунен. зиндаву сарбаланд бошен. боқӣ дар амони худо бача азиз.